салом алейкум дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. имрӯз мо дар хизмати шумо ҳастем ва чӣ хеле ки шумо медонед, мо дар шаҳри Екатеринбург тӯли чандин сол наворбардорӣ мекунем ва пешкаши мардум мекунем. симкартаҳоро, чихолҳоро, магазинҳомона нишон метем, наворҳоро дар шаҳри Екатеринбург чӣ гап меша, аз худи Тоҷикистон наворбардорӣ мекунем, меем дар шаҳри Екатеринбург нишон метем ба мардум. имрӯз пешкаши шумо дорем манами дута микрофона. чӣ ки шумо овози ман ҳозир шунидастед, ҳамин микрофон ба ҳамун хотир аст ки дӯстони азиз, овозҳои шумо хеле ва хеле хубтар ва настар шавад. ва аз ҳама настар хубтарш ки мардум овози шуморо настар хубтар аз наздиктар шунавотар шунаванд. дӯстони азиз, имрӯз ман инро мекушам ба шумо нишон метем. медонам петелка меган микрофоне ки овози шуморо хеле ҳам зебо хубтар настар бешум, яъне атрофро аз шумо дур мекунад. дӯстони азиз, ду намуд гуфтем, инаш рангаш аз инаш камтар фарқ дорад, инаш сабз аст ва инаш сурх аст. дӯстони азиз, 1 метр аст бигем, хато намекунем, ё 1 метр 20 сантиметр аст, 3.5 аст разъёмаш. дӯстони азиз, мана бинед 1.5 метр аст бигем, да 1 метр 2 метр 1.5 метр аст. хеле микрофонҳои хуб ҳастанд. хеле чизҳои худман худам таъриф мекунам. дар ҳақиқат бародаро дар инҷо ҷои капак дора. вақте ки дар инҷо гузошта шудем, чӣ хеле ки шумо дида истодаед, ин якумаш, инаш аз инаш ҳозир мегӯм ки чӣ фарқият дорад. ҳозир вайша кушода нишон тиҳам ва ба шумо гап мезанам, бародарони азиз, ки чӣ фарқият дорад. ана сурхаш. дӯстони азиз, бо диққат бошед ки вақте ки ман кушодам, мана бинед, мана инаш бозӣ мекунад, дидед, мана поён боло мешавад. мана ин якумаш буд. ҳозир дуюмашам мекушам. дӯстони азиз, ман медонам ки бисёр аз шумо фикр мекунед ки ин микрофонҳо танҳо барои блогерҳо аст. не, бародарони азиз, ҳатто бародароне ки ҳар як кор мекунанд, ҳар як коре ки мекунанд ва мехоҳанд ки бурутар, хубтар, настар ҳамин чиза омӯзанд, аз худ кунанд ва камбудии худро бинанд, беҳтар аз оина ҳозир ҳамин камера аст ки шумо такрор ба такрор монда хатои худро ислоҳ мекунед ва овози худратонам метавонед ки хатои овозатона ба ин микрофонҳо ё ба ин камераҳо ислоҳ намоед. дӯстони азиз, вайш аз заминаш анамиқа фарқ дорад ки ин намеҷунба, анамиқа меистад, инаш бошад, анамиқа меҷунбад. анамиқа фарқият дорад. тамом, дигар ягон фарқияти дигар надорад. ина микрофонҳое ҳаст ки барои бародароне ки овозҳои худро мехоҳанд буро, настар, хубтар, зеботар сабт намоянд, марҳамат пешкаши шумо карда истодаам. нархаш на он қадар қимат аст. барои дӯстони ман, барои нафароне ки дар канали мо обуна шидан, подписатсия кардагиянд, барои онҳо 350 рубл аст. ин ки бошад барои дигарон 500 рубл меистад дар савдо. барои дӯстони ман 350 рубл аст. марҳамат дӯстони азиз, кадомида ки дар кор бошад, ман марҳамат дар канали мо аллакай ин чизо биромад наворҳо. имрӯз иншоаллоҳ меброяд. ана микрофонҳои хуб ҳастанд. аз он микрофонҳое ки шумо парастаяне мегирен, баъзеш мақсад шум дора, баъзеш зарядаш тамом мешава. дар ҳолати наворбардорӣ кардан инро дар телефон мемонӣ, ба телефони дигар наворбардорӣ мекунӣ. диктафон хеле овози шуморо запс мекунад ва дар навор метавонед ки овозҳои худро гузоред, чӣ хеле ки дигар блогерҳо мекунанд. бародарони азиз, ман хеле хурсанд ҳастам ки имрӯз бо мо будед, наворҳои моро тамошо кардед. ташаккури зиёд дӯстони азиз. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад.